ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини рахш теҷе. баъдорони азиз дар имзо наво 11 мошинои арзон омода кардагем пешкаштон мекунем дӯстони азиз. мошинҳои майда, маладёжни, советский ва мошинҳои боркаш ҳам ҳастай. видеонавори моро то охираш тамошо кунед, ба видеонавори мо лайк гузоред дӯстон ва дар комментария нависед ки ба шумо чӣ хеле мошинҳо дар кор. мо дар видеои оянда пешкаштон мекунем дӯстон. агар шумо ҳамин хеле мошини фурӯшӣ доред ки хона, замин, квартира мехоҳед реклама кунед, дар номери имо ватсап роё кунед ки бо мо тамос гиред дӯстон. мо маслиҳат мекунем, дар видеои оянда пешкаш мекунем, пешкаши харидорон бардорон. курси имрӯза бошад 1000 рупи баробар аст ба 154 сомонӣ. бошад наворо сар мекунем, то охираш тамошо кунед. марҳамат, рафтем. якум мошини фурӯшӣ. якум мошини фурӯшӣ мо дӯстон ҳастай грузовой фотона, яъне ки мошини боркаш. соли бардошташ 2009 судиш фурӯш дизеле, объем моторуш сотка турбо. дӯстони азиз, мошин российская чиста, россия бировардагия чиста. коробкаш механика, ҳолати мошин беҳтарин бардори. мошин задагӣ пӯшидагӣ надорад, мошин как нада кор кардааста, яъне ки боркаш 100% кор кардааста. мошин қарор дорад дар ноҳияи рашт. нархаш 75 000 сомона. кадоми харидори аниқай бо арзон ом мекунад, муомилаи хубам дорад бардорни азиз. рақамҳои акад дар роҳи экрани шумо дӯстони азиз. и ватсапам дорад, агар кадомитон интерес набошад номерошам кор мекунад. марҳамат, мошини арзон ай даст натиҳед метавонед дигар маълумоти пурраша ами ака гиред. нархаш 75 000 сомон. грузовой фотон бо арзон ам мешавад. марҳамат. мегзарем дӯстон ба деҳи мошини фурӯшӣ. деҳи мошини фурӯшӣ мо бардорам ваз 21099 маладёжне, соли бардошташ 2010 дӯстон. судишфурӯш бензин газ дорад, кор мекунад. объем моториш 1.6 литр, коробкаш механикай. мошин дар ҳолати хуби техникаи бардоред. мошин 100% кор мекунад. қарор дорад дар ноҳияи зафаробод. нархаш 16300 сомона бо кадоми харидори аниқай бо муомилаам дорад бардорни азиз. рақамҳои ака дар роҳи экрани шумо имо ватсап дорад, кадомитон харидорӣ бошед метавонед ҳамин рақамҳо маълумот чагиред ки дар ватсап нависед. марҳамат. ногуфта намонад ки дӯстон, агар шумо ҳамин хеле мошини фурӯшӣ доред ки хона, замин, квартира чизе ки набошад, дар номерои имо ватсап роё кунед бардорни азиз ба мо дар видеои оянда реклама мекунем дӯстон. лайкотонро дареқ надорем бардоред, обуна шавед, як гуфта видеои нав интизор шудем. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. сеюм мошини фурӯшӣ мо бардорем Opel Astra F8 седан, соли бардошташ 1993, судиш фурӯш бензин газ дорад, кор мекунад. объем моториш 1.6 литр, коробкаш механикай. мошина состояниш хубай гуфтаги соҳибаш. мошин дар ҳолати хуби техникаи хай чи камбудӣ дорад бардор. худо мепурсед. мошин дар шаҳри душанбе қарор дорад. нархаш 12500 сомона бо кадоми харидори аниқай бо арзон ам мекунем гуфтаги. ҳуҷҷатошам буда бардорни азиз. моториш 100% кор мекунад гуфтаги, беягон камбудия. рақамошон дар роҳи экрани шумо дӯстон. Opel Astra беҳад ибад арзон, кадомитон харидорӣ бошед, срочно метавонед занг занед, савдо кунед, гиред мошина. марҳамат. мегзарем дӯстон ба чорум мошини фурӯшӣ. чорум мошини фурӯшӣ мо дӯстон мошини мусофиркашай Honda Star соли бардошташ 2000 бардорни азиз. судиш фурӯш дизеле, объем моториш 2 литр, коробкаш механика дӯстон. ҳолати мошин беҳтарин гуфтаги соҳибаш. мошин дар ҳолати хуби техникаи 100%. маълумотша кам роё кардагиам дӯстон. мошин қарор дорад дар шаҳри ҳисор. нархаш 20 000 сомона дӯстони азиз. кадомитон агар харидор бошед, рақамошон дар роҳи экрани шумо. мошин беҳад ибад арзон 20 000 бо кадомитон хай аниқ наличи дошта бошед сум арзонам мекунем гуфтаги. рақамошон дар роҳи экрани шумо бардорни азиз. маълумоти бештар метавонед ҳамин рақамҳо пурра карда гиред. марҳамат. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. панҷум мошини фурӯшӣ мо дӯстони азиз Opel Astra F8 хатчбек бардорни азиз. соли бардошташ 1997, судиш бензини холия. мошини тоқа бензинка дигаштаги. объем моториш 1.6 литр, коробкаш механикаи состояни мошин беҳтарин бардорад. мошин 4 балои нав дорад, ходовой кардаги. мошин ҳамаҷӯ 100%. мошина срочно мефурӯшем гуфтаги, ба хотире ки сум дар коли Россия рафта накунад. мошин 4 балои нав дорад. мошин дар ноҳияи Қумсангир қарор дорад. нархаш 28 000 сомона бо кадоми харидори аниқай наличи дӯстон бо арзонам мекунем гуфтаги. муомилаи хубам дорад. марҳамат бародарон, агар кадомитон харидор бошед Opel хатчбеки беҳтарин, рақамошон дар роҳи экрани шумо. маълумоти бештараш метавонед ҳамин рақамҳо гиред. марҳамат. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. шашум мошини фурӯшӣ мо дӯстон Lada Priora российская бардорни азиз. Lada Priora маладёжни, соли бардошташ 2010,
судишвориш бензини холияй, объёматаш 6 литрай, коробкаш механикай мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. светаш ҳам хел сиёҳ дӯстони азиз, баллонош қариб навай хадавой дорад. Дигар маълумоти пурраша баратони азиз дар ҳамин рақамҳошон мегирен. мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархаш 35,000 сомонай. кадоми харидорай баратони азиз, мошин бо савдо ҳам дорад дар пеши капот. рақамҳошон дар роҳи экрани шумо баратони азиз. агар ҳам хел маладиёшини мошин дар кор бошад, солшам соли навай метонен занг занед ки рафта мошина бинед, савдои худтон накунед баратони азиз. аз шумо хоҳиш мекунем ки баратони азиз видеонавори моро поделиса кунед дар имо ва дар дигар сайтҳоятон. баратони аз шумо миннатдор мешудам. лайкотонро дариқ дорад, чӣ мошине ки дар кор дар комментарият нависед, мо ба шумо ёфта пешниҳод мекунем. мегзарем баратони азиз ба ҳафта мошини фурӯшӣ. ҳафта мошини фурӯш мо баратони азиз Mercedes Benz Е класс дӯстони азиз, соли барош 2001 судишвориш бензини холияй, объёматаш 2 литрай, коробкаш механикай. состоянии мошин беҳтарин баратони мошин дар ҳолати хуби техникай. мошин 4 та баллони нав дорад, 6 моҳи дига танировка дорад, 5 моҳи дига ҳуҷҷат дорад, мотор сечкай, хадавои нав кардагай, баллонош 80% дӯстон, фарои ксенин дорад. мошин бе ягон камбудии 100%. мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархаш 47,000 сомона. бо кадоми харидори аниқай наличи дӯстон, бо арзонам мекунем гуфтагай пул дар кора гуфтагай соҳиб бош. рақамҳошон дар роҳи экрани шумо дӯстони азиз. агар ҳамин хел мошин дар кор боша метонен занг занед ки рафта мошина бинед, савдои худтон накунед. марҳамат. мегзарем бардорни азиз ба ҳашта мошини фурӯшӣ. ҳашта мошини фурӯшӣ бардорон Daiwo Nexia соли барош 1995 судишвориш бензин газ дорад, кор мекунад, объёматаш 6 литрай, коробкаш механикай дӯстон. мошин дар ҳолати хуби техникай бардор, мошин дар ҳолати хуби техникӣ беҳтаринай. 7 моҳи дига ҳуҷҷат дорад бардор. мошин губкават кардагай, мотор 100% кор мекунад, коробка гарантияш катяй. срочно сум дар кора гуфтагай ба ҳамин хотир мефурӯшем. мошин дар ноҳияи шаҳри нав қарор дорад. нархаш 18,000 сомона бардорни азиз. нашод арзон ягон чӣ гуфтагӣ нестай. хай кадом метавонед, агар ҳамин хел некси маъқул бошад, ҳамин хел состояние, ҳамин хел чӣ метавонед дигар маълумоти пурраша гирем. баъд мошинчаи тенҷай, мошина хушрӯ тайёр кардагиян, фарои ксенинам доштай. маълумоти бештарша метавонед ҳамин рақамҳо гиред. марҳамат. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. наҳум мошини фурӯшӣ мо бардорон ВАЗ 2107 маладиёшина барадорини азиз, барадороне ки хоҳиш карда буданд ки ҳамин хел мошина монем. соли бароиши 2000 бардорем. мошин тоқа бензини холӣ карда гаштагай, бензинай, объёматаш 1.5 литрай, коробкаш механикай бардорем. мошин дар ҳолати хуби техникай гуфтагай соҳибаш гарантияш катяй. маълумотша кам роҳӣ кардагай, маълумотша бо телефон метиҳем гуфтагай кадоми харидори аниқай. мошин дар ноҳияи Исфара қарор дорад. нархаш 27,000 сомона. бо кадоми харидори аниқай, бо савдо ҳам мешавад гуфтагай. мошина бинен ай пеш бинен, бо савдои хубам мешавад. рақамҳошон дар роҳи экрани шумо бардоред. маълумоти бештарш ҳамин рақамҳо гирен. мо наворона давом медиҳем. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. даҳум мошини фурӯшӣ мо бардорен азиз, як таи дига ҳастай. мошини советскай ВАЗ 2114 ядо бародари хоҳиш кардан ки ҳамин хел мошина состояние ҳисобша биёбем. соли бароиш 2007 бардорем. мошин тоқа бензин катяй, объёматаш 6 литрай, коробкаш механикай. мошин дар ҳолати хуби техникай гуфтагай ба маълумоти соҳиби мошин. светаш мокри асфалт буда, свети мошин ҳамин хел маълумот роҳӣ кардагиян. мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархаш 23,000 сомона. бо кадоми харидори аниқай гуфтагиай, наличи сум дошта бошад гуфтагай, бо арзонам мекунем, яъне ки муомила мекунем гуфтагай соҳибаш. рақамҳошон дар роҳи экрани шумо дӯстони азиз. мошин савдо мешавад дар пеши капот гуфтагай. рақамҳошон дар роҳи экрани шумо маълумоти бештара метавонед бардорни азиз. ҳамин рақамҳо гиред. марҳамат. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. 11 мошини фурӯшӣ мо бардорен азиз, як таи дига Opel Astra F хачбекай бардорем. полни худ маладиёшини кардагай мошина. соли бароиш 1997 судишвориш бензини холияй. мошин тоқа бензин кати гаштагай. объёматаш 6 литрай, коробкаш механикай. мошина состоянияш беҳтарина бардоред. мошин як сола ҳуҷҷат дорад, диска задагӣ, танировка. мошин хадавой дорад, бе ягон камбудия гуфтагай соҳибаш. ҳар дигар маълумотша мегирем дӯстона. светаш ҳам хел зеленияй кабутай. мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархаш 43,000 сомонай.
кадоме харидори аниқа гуфтага бо арзонам мекунем гуфтага муомилаам дорад. хай бародаро бинен агар қимата гӯен хайхтон бинен ами хеле нарх мондагиян 43000 сомон мегасои бош бо арзонам мешидай. хай кадом агар харидани бошани қимат боша худо мо маълумот шава мегирен. ин буд 11 мошини фурӯшмо дӯстон. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо бародаро.